мо аз он сӯхтагонем ки зи кас кина надорем. як шаҳр пур аз душман, вале як дӯст надорем. либоси кӯҳна мепӯшем, вале мардона мегардем. шароби талх наменӯшем, вале мастона мегардем. ассалому алайкум ба ҳама мардуме ки айни ҳол садои шорух ба гӯшаш мерасад. бародарон, хоҳарон, дӯст бошед, иттифоқ бошед. шукрона аввало ба парвардигор кунед ва баъдан шукрона ба сарзамин кунед. шукрона кунед ки худованд чунин ватани азизу зеборо насиби мо гардондааст. шукрона кунед ки худованд чунин тинҷиву амониро насиби мо гардондааст. дӯстонам, бовар кунед, дар як вазъияти вазнин мезанӣ, муҳтоҷ мешавӣ ки як кас даратро кӯбату гӯяд ки дӯстам, ҳадиақал чӣ ҳол дорӣ? ками дар кам аст, бениҳоят кам аст чунин дӯсте ки дар ҳама пастиву баландии ҳаёт дар бари ту ҳамчун як қанат рост бошад. ин ба иззати нафси ягон кас расиданӣ нестам. ман иншоаллоҳ то ирӯза дӯсте надорам ки маро дар ягон гуфтаи гапҳо вазнинияам танҳо монда бошад. иншоаллоҳ дорем бародаро, дорем дӯстое ки аз ҳама дарду алами мо, аз ҳама шодиву нишоди мо бохабар аст. яке аз онҳо, хай номашро зикр намекунем, иншоаллоҳ ки худаш фаҳмид баъди ин навора гӯш кардан, ва бисёр ҳастанд бародарое ки ҳар соат, ҳар дақиқа, ҳар рӯз аз ҳоли мо бохабар мешаванд. бениҳоят мо миннатдории худмонам мерасонем ва хотиррасон мекунем ки ҳар яки мову шумо мардуми тоҷик ва алал хусус мардуми мусалмон, худованд мусалмона барои чӣ офаридааст? барои чӣ? дар қуръон ака мо онқадар донишмандам нестем, лекин гуфтагиаш ҳамоҷода ки муъмин бародари муъмин, яъне ки мо мусалмон ҳастем, мо ҳар яки мо бародар ҳастем. бояд мо аз ҳама пастиву баландии якдигар огоҳ бошем. ҳадиақал кӯмак карда наметавонем ба як кас, дар ҳаққаш як сухани нек занем, як дуои хайр кунем ки худованд мушкилиашро осон гардонад. суханро зиёд намекунем. чхеле ки устод Диловар Сафаров мегӯяд, нуқта бас аст агар шуъур аст. ин як дақиқаву ду дақиқаи мо сабаб мешавад ки шояд як бародар, як хоҳар, як тамошобини мо аз ҳамин суханҳои мо як ибрат гирату дар ҳаққи мо як сухани хуб занад. ҳамаи шуморо дӯст медорам. худованд нигаҳбони мову шумо бошад.